Молдова, як кишвари шӯравии собиқ, ки ояндаи худро бо Аврупо мепайвандад, дар пешорои интихоботҳои муҳими маҳалливу президентӣ ва парлумонӣ қарор дорад. Кишвари хурду камбизоат зери фишори сахти Русия қарор дорад. Ахиран додгоҳе сиёсатмадори русиягаро Илан Шорро дар ғайбаш ба 15 соли зиндон маҳкум ва аъзои ҳизби ҳамноми Шори ӯро аз ҳаққи ширкат дар интихобот маҳрум кард. Президенти Молдова Майя Санду инро мубориза бо коррупсия меномад. Хабарнигори Радиои Озоде Рикард Йозвак дар мусоҳиба бо Майя Санду аз ӯ пурсид, магар роҳ надодани аъзои ҳизби Шор ба интихобот иқдоми ғайридемократӣ набуд? Вақте шумо бо пули ифлоси бисёр, пулҳои ғайриқонунӣ, ки аз Русия меоянду аз ҷониби гурӯҳҳои ҷиноӣ истифода мешаванд, сару кор доред, ин интихобот нест, ин демократия нест, ин коррупсия аст. Мо бояд бо ин чиз мубориза барем. Ҳизби Шорро додгоҳи конститутсионӣ ҳизби ғайриқонунӣ эълон кард. Шорро бисёр кишварҳо, аз ҷумла дар Иттиҳоди Аврупо, таҳрим кардаанд. Маълум аст, ки ин масъалаи амнияти миллӣ аст ва инҷо мушкил дар дахолати Русия ба интихоботи мо аст. Ин як нигаронии ҷиддӣ дар интихобот аст ва мо тамоми корро хоҳем кард, то ки аз худ дифоъ кунем. Интихобот демократия аст, вале Русия бо пулҳои ғайриқонуниву ифлосаш мехоҳад ба ин чиз роҳ надиҳад. Саволи дигар аз президенти Молдова ин буд, ки оё наметарсад, ки ҳама чиз баръакс мешаваду зидди нирӯҳои демократӣ дар Молдова истифода хоҳад шуд? Наметарсам, чунки ман аз рӯзи аввалам дар сиёсат таъкид кардам, ки маъракаҳои интихоботии ҳизбҳои сиёсӣ бояд бар асоси маблағгузории қонунӣ ва шаффоф анҷом шавад. Мо айнан ҳамин чизро ҳоло ҳам талаб мекунем. Барои мубориза ба коррупсия шумо бояд аввал аз мубориза ба коррупсия дар маъракаи интихоботӣ ва ҳизбҳои сиёсӣ сар кунед, чунки агар шумо коррупсияро дар сиёсат решакан накунед, хатаре ба сохторҳои давлатӣ сироят кардани он зиёд мешавад. Мо мубориза ба коррупсия ва дахолати Русия ба умури дохилӣ, аз ҷумла ба интихоботи худро, идома медиҳем, чун мо ба шаффофият ва эҳтиром ба қонун эътимод дорем. Мо ба интихоботи озоди мардум бовар дорем, на ба пули ифлос, ки барои харидани овозҳо ба манфиати номзадҳо сарф мешавад. Майя Санду, президенти Молдова, меҳмони қароргоҳи Радиои Озодӣ дар Прага буд ва ба саволҳои ҳамкорони мо посух дод.